дар роҳ бачаҳо ба сару либоси нави Анвар бо ҳавас нигоҳ мекарданд. Анвар аз хурсандӣ мехост ба ҳама бо овози баланд бигӯяд, ки имрӯз рӯзи таваллуди ӯ. ман бештар ин китобҳои барномаи вақти хонишро мутолиа кардам, аммо ин китобро нахондам. Мехоҳам ин китобро худам мустақилона хонам. ғам махӯр. ана барномаи китобдӯст ба ту ёрӣ мерасонад. дар ин барнома китобҳои ҷолиб барои хонандагони синфи 1 ва 2 ҷо дода шуданд. инчунин онҳоро на танҳо мутолиа, балки гӯш кардан ҳам мумкин аст. бубин, расмҳои он низ ҳаракат мекунад. пас аз хондани матнҳо бозиҳои гуногун барои инкишофи зеҳн ва малакаи хондани ту оварда шудааст. дар ҳақиқат бозӣ ҳам дорад. баъд аз мутолиаи китоб бозӣ карда метавонӣ. илова бар ин, метавонӣ нақши симоҳои мухталиф интихоб карда дастовардҳои худро бо дигарон муқоиса намоӣ. беҳтарин, ҳатто китоберо ки меҷустам пайдо кардам. хеле шодам. бартариҳои барнома: хонданро омӯхтан, китобҳои шавқовар ва бозиҳои ҷолиб. ин барнома ройгон буда. барои истифодаи он интернет лозим нест. шумо метавонед барномаи китобдӯстро бо як пахш аз Google Play зеркашӣ намоед.